Ассалому алайкум, бародаро. Хонаи навбатӣ сехонага, чорхонага кадагиай. Якум ҳуҷра, зал, меҳмонхона, 75 метри квадратӣ, ремонткатӣ бо ҳама чизу чораш, дуюм ошёна и дуюм ҳуҷра. $640,000 сомон, $645,000 сомон бахшиш, $58,000. Я бори дигар хотиррасон мекунем бо ҳама чизу чораш, назди Арбат, 91 микрорайон, ҷои беҳтарин. Қараболо, Баркли Тоҷик тарафа меёд. Доми панелния, дом 4 этажае, хиди хона дар дуюм ошёна. Иҷа детскияй. Отопление, свет, об, ягон проблема надора, ҳамаш 100%. Иҷаш ванная. Дута термикс дора. Мошина ҷамашӯӣ. Ҳамаш меиста. Иҷа ҳоҷатхона. Надим термикс. Колиношам меиста, ама колинош навай. И ҳаму чорум хонае ки кадам. Худи хона сехонага, хайн иҷаам чорум хонаам ҳисоб када мешавад. Иҷа ошхонае. Ҳама кухня, гарнитураву холодильник, яхдон меист. Не гардеробай. Дар наздикӣ детский площадка дора. Садик доранд, мактаб, ҳамаш ҳаст. Я бори дигар хотиррасон мекунем. Нархи хона $645,000 сомон, $58,000. Занг занед ба рақамҳои 998 8388. бо ягончи арзон мекунем. ҳатман лайк ва подпискаро аётон набароред. Ина бародаро худи дом. Хона срочняй. Арами дар назр сета садикай, мактабай, донишгоҳай, раи калонай, ҳама чӣ дора. Назди Арбат. Хона беҳтарин вариантай. Арами имконият аз даст надиҳем. Срочни хонаш фурӯхтестай. $645,000 сомон, $58,000. Занг занед, бо арзон мешавад.